ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар кӯчаи соҳилӣ лаби Душанбенка қарор дорем. Аз ин тараф болотар мерем, мости текстил мешавад. дар ин ҷо мактаб аст. Садиқи Закия дар бари хонаяй. ва аз ин тараф болотар мерем, мости 46-ум микрорайон мешавад. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар мана ҳамин бино дар дуи мошинааш ҷойгир аст. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. бисёре бад гап намезанем, рафтем. мана ҳамин бинои навастройка мебошад. дӯстони гиромӣ, хона дар дуи мошина мана ҳамин сета трезоҳош мебошанд. панҷара дорад ва дар ин ҷо дари падӣ аст. дута лифт аст. худи лестничной площадкаи чихеле ки мебинед, таъмири хуб дорад. ва дар ин ҷо хонаи имрӯзаи мо. мана ҳамин хона. се хонага бо масоҳати 73 метри квадратӣ дар дуи мошинаи бинои навастройка. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. спальни гарнитур, кухни гарнитур, седа кондитсионер, дута телевизор, ҳамашон меистанд. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. ҳамом, ҳуҷраи хоб яъне спальни мебошад. дар ин ҷо меҳмонхона, сеюм ҳуҷра, ҳоҷатхона ва ошхона. аз меҳмонхона шурӯъ мекунем. тамошобинони азиз, бо хоҳиши соҳиби хона, ҳоҷатхона ва ҳамома қатъи як ҳуҷраи истиқоматӣ ба навор намегирем. вайҳоро метавонед аз пешӣ бинед. хона чӣ хеле ки мебинед, таъмири олиҷаноб дорад. соҳибмулк барои таъмир ва барои таъмини ҳамин хона чизҳои босифат ва қимат истифода бурдагиянд, барои худшон таъмир кардагиянд, лекин ҳозир аз сабабе ки срочно сум дар кора мефурӯшанд. ин ҷо ошхона яъне кухни. боз хотиррасон мекунем. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. спальни гарнитур, кухни гарнитур, седа кондитсионер, дута телевизор, ҳамаи мебели техника, ҳамашон меистанд. дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем ки хонада отопленӣ ҳаст. ва ин ҷо бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳар се ҳуҷра дар дарунашон кондитсионер доранд. дар наздикии хона мактаби 72, мактаби 51, гимназияи 4, масҷид, садиқи Закия, раҳи мошингард ва дигар чизҳои даркорӣ. бо транспортам мушкилӣ нест. дӯстони азиз, нархи хона бошад $82,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад бо таъмири беҳтарин, бо ҳамаи чизу чорааш дар дуи мошинаи бинои навастройка. бо ҳамаи ҳамин шароитҳо фурӯхта мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.